дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тағйироти нав ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон. нархи сиёҳшиша кардани мошин дар тоҷикистон боло меравад. дар душанбе озмуни ҷумҳуриявии китоби сол 2023 ҷамъбаст гардид. дар вилояти суғд мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шиноварӣ баргузор гардид. сайёҳати ҳафткӯл ва артуч ғолибони озмуни беҳтарин содироткунандаи тоҷикистон шуданд. ҳаво дар моҳи декабр чӣ гуна хоҳад буд? хавфи ҳодисаҳои сӯхторо дар баъзе ҳолатҳо ба инобат гирифта ба кормандоне ки дар давоми хизматбарӣ ва дар шароитҳои барои нафаскашӣ номусоид хатарнок ҳангоми хомӯш намудани сӯхтор дар корхонаҳо ва дигар ташкилоту муассисаҳое ки дар онҳо маводу маҳсулоти аз худ газҳои заҳрнок ихроҷкунанда ва барои саломатии инсон зараррасон мавҷуд мебошад иштирок менамоянд, ба андозаи 20% ба маоши вазифавии онҳо иловапулӣ пешбинӣ карда мешавад. механизми дар кадом мӯҳлатҳо ва ба киҳо дода шудани иловапулӣ дар ҳолатҳои сар задани ҳодисаҳои сӯхтори хатарнок дар корхонаи иншооти ҳаҷман калон таъиноташон махсус ва анборҳои нигоҳдории моддаҳои заҳрноку тарканда муайян карда мешавад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. зимни баррасии масъалаи мазкур муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Саиднақш Раҳмонзода иброз дошт ки мақсад аз таҳияи лоиҳаи мазкур ба танзим даровардани фаъолияти хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини назорати давлатии бехатарӣ аз сӯхтор дар биную иншоот, ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳо ва бехатарии шаҳрвандон мебошад. арзиши иҷозатнома барои сиёҳшиша кардани мошинҳо дар Тоҷикистон афзоиш меёбад. ҳамин тариқ қимати сиёҳ кардани шишаи мошинҳои бароришашон баъди 1 январи соли 2005 аз оғози соли 2024 344 сомонӣ гарон мешавад. ин болоравӣ ба далели афзоиши нишондиҳанда барои ҳисобҳо мебошад ки аз 1 январи соли 2022 аз 68 сомонӣ феълӣ ба 72 сомонӣ баробар хоҳад шуд. бар асоси муқаррароти ҷорӣ дар Тоҷикистон арзиши сиёҳ кардани шишаҳои мошинҳои бароришашон то санаи 31 декабри соли 2004 ба 65 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар аст ки аз 1 январи соли 2024 он муодилаи 4680 сомонӣ хоҳад буд. ин нишондиҳанда барои мошинҳои соли бароришашон аз 1 январи соли 2005 то ҳол 86 нишондиҳанда барои ҳисобҳост ки аз оғози соли оянда 6192 сомониро ташкил хоҳад дод. феълан ин нишондиҳанда 5848 сомонист. дар вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии китоби сол ҷамъбаст гардида ғолибони он муайян шуданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар бахши китоби назм ҷойи якум ба китоби меҳвари Меҳри Раҳмат Назрӣ, ҷойи дуюм ба китоби Шаббодаи Иззатбек Идизода ва ҷойи сеюм ба сокини шаҳри Панҷакент Исмоил Зарифӣ барои таҳияи 3 китоби назм ва шеъри эрон, 7 китоб девони ғазалиёт ва куллиёт ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Эрграф» соли 2023 нашр намуд сазовор дониста шуд. ҳамчунин дар ин озмун дар бахшҳои китоби наср, асарҳои публисистӣ, асарҳои назми бачагона, асарҳои насри бачагона, бахши асарҳои тарҷумаи бадеӣ ғолибон муайян шуданд. бояд гуфт ки ғолибон бо ифтихорномаи вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар маҷмӯи ҳавзҳои шиноварии шаҳри Хуҷанд мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шиноварӣ баргузор гардид. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни иштирок дар ин чорабинӣ кулли варзишгарон, парчамбардорони ватани азизамон, Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва меҳмононро ки аз ҷумҳуриҳои дӯсту бародари Ӯзбекистон, Қазоқистон, Беларус ва Федератсияи Россия ташриф оварданд, хайрамақдам гуфта ба онҳо муваффақиятҳо орзу намуд. бояд гуфт ки дар шаҳри Хуҷанд бо дастгирии ҳукумати кишвар ва ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд давоми моҳҳои октябр-ноябри соли ҷорӣ 3 мусобиқаи байналмилалӣ аз ҷумла чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштани камарбандӣ бо иштироки беш аз 20 давлат, мусобиқаи кушод оид ба бокс барои дарёфти ҷоми раиси вилояти суғд бо иштироки 5 давлат ва якумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба камонварӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки 8 давлат баргузор гардид. дар ин мусобиқа дар интиҳо ба як қатор варзишгарон ҷоизаҳо супорида шуд.
ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сайёҳати ҳафткӯл ва пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии артуҷ ки аз ширкатҳои муваффақи сайёҳии шаҳри Панҷакент ба ҳисоб мераванд дар озмуни беҳтарин содироткунандаи Тоҷикистон иштирок намуда дар номинатсияи сайёҳӣ дар соли 2023 ғолиб дониста шуда соҳиби диплом гардиданд. бояд гуфт ки рушди сайёҳӣ чун соҳаи шуғлофару фоидаовар ва муаррифгари кишвар мавриди таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва дар ин ҷода корҳои зиёде анҷом дода мешавад. бояд гуфт ки дар маҷмӯъ ҳоло дар шаҳри Панҷакент 26 ширкати сайёҳӣ ба қайд гирифта шуда тавассути онҳо ҳамасола ҷалби сайёҳони дохилию хориҷӣ барои тамошои ёдгориҳои беназири таърихӣ ва манзараҳои нотакрори табиати кӯҳҳои он меафзояд. обу ҳавошиносон барои моҳи декабр дар Тоҷикистон ҳавои тағйирёбандаро пешгӯӣ мекунанд. рӯзҳои гарм дар водиҳо ва шабҳои сард дар навоҳии кӯҳистон. тибқи иттилои маркази обу ҳавошиносии кишвар дар баъзе ноҳияҳои ҷумҳурӣ боришот дар баъзе ҷойҳо ва меъёр каме бештар ва дар баъзе ҷойҳо камтар дар назар аст. ҳарорати ҳаво тадриҷан паст мешавад. давоми моҳ нисбат ба моҳи ноябр ҳарорат 5-7 дараҷа паст мешавад. ҳарорати миёнаи ҳаво вобаста ба минтақаҳо дар доираи муқаррарии моҳи декабр хоҳад буд. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон дар вилояти суғд дар водиҳо ҳавои гарм пешгӯӣ мешавад. ҳарорати миёна то 15-17 дараҷа гарм мешавад. дар кӯҳҳо ҳарорати ҳаво аз 3 дараҷа хунук то 20 дараҷа гарм мешавад. бориш низ тибқи меъёри муқаррарӣ ва ҳатто дар баъзе ҷойҳо камтар аз меъёр дар назар аст. шамол аз самти ғарб то 18-23 метр дар як сония вазида, баъзан туман дар назар аст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳушдор медиҳад. моҳи декабр сарфи назар аз ҳавои нисбатан гарм эҳтимоли рух додани ҳолатҳои фавқулода мавҷуд аст. аз ин рӯ кумита қоидаҳоеро ба шаҳрвандон хотиррасон мекунад ки бо риояи он метавон фасли сарморо бидуни мушкилот паси сар кард. пеш аз ҳама ба қоидаҳои бехатарии сӯхтор риоя кардан зарур аст. дар деҳот ҳангоми истифодаи оташ ва ангишт эҳтиёткор бояд буд, зеро аз дуди заҳргинӣ ин одам метавонад ба ҳалокат бирасад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз шаҳрвандон даъват менамояд ки ҳангоми фаро расидани ҳавои сард ба хусус ҳангоми гирифтани маълумот дар бораи боришот дар кӯҳҳо ҳаракати худро дар роҳҳои кӯҳӣ маҳдуд карда, аз иҷрои корҳои кишоварзӣ, чаронидани чорво, ҷамъоварии ҳезум ва шикор дар манотиқи кӯҳистон худдорӣ кунанд. хабар медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.